дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо оғоз мешавад. дар ин конфронс 2500 намоянда аз 80 давлати аъзои Созмони Милали Муттаҳид ширкат менамоянд. ин чорабиниро 350 нафар намояндагони расонаҳои хабарӣ аз ҷумла 150 нафар намояндагони расонаҳои хабарии байналмилалӣ аз ҷумла Евронюс, Итартас, Алҷазира, Франспресс ва дигарон инъикос менамоянд ки аз сатҳи баланди ин чорабинии байналмилалӣ дарак медиҳад. дар маҳалли ҳамоиши сатҳи баланд кохи сомони бустонсарои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 20 гӯша ташкил гардидааст ки дар он тавассути технологияи муосир иқтидори обию сайёҳии Тоҷикистон, манзараҳои дилфиреби он ва иншооти бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон намоиш дода шуданд. дар намоишгоҳҳо инчунин ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор аз ҷумла агентиҳои Созмони Милали Муттаҳид, созмонҳои байналмилалӣ, институтҳои молиявӣ, академияҳо, бахши хусусӣ ва созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ иштирок намуданд. Да, действительно, это мой первый визит здесь, в Таджикистане. Все очень нравится, в целом, как люди работают. И мы здесь для того, чтобы представить нашу инновацию Now Glacier Protect. Это экологически чистая геотекстильная нетканная ткань, предназначенная для защиты ледников, снежных склонов и водных ресурсов от таяния, вызванного изменением климата. дастгирии иттилоотии баргузории чорабинӣ аз ҷониби намояндагони васоити ахбори оммаи дохилию хориҷӣ таъмин карда мешаванд. барои фаъолияти онҳо дар кохи Сомон маркази муосири матбуотии муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ ва интернети баландсуръат ташкил карда шудааст. Мы часто здесь работаем, мы уже не первый раз в Душанбе, поэтому всегда все проходит достаточно быстро и хорошо. Все прекрасно, пресс-центр очень сильно нам помогает, так же, как помогали нам и сотрудники Министерства иностранных дел, которые также нас связывали с различными министрами и не только, что все проходит очень хорошо. албатта инъикоси конференсияи сатҳи баланд тавассути расонаҳо барои тарғибу ташвиқи имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон, муаррифии фарҳангу тамаддун ва дастовардҳои кишвар дар арсаи байналмилалӣ замина мегузорад. чӣ хеле ки раиси шӯрои директорони шабакаи Евронюс Педро Варгас иброз намуд, чунин ҳамоишҳои ҷаҳонӣ бояд ҳарчи бештар инъикос шаванд, то ҷаҳониён аз иқдомҳои Тоҷикистон бохабар гарданд. тоҷикистон дар масоили ҷаҳонӣ нақши назаррас мебозад ва бо ҳалли мушкилотҳои глобалии муҳим машғул мебошад. ман хеле хурсанд ҳастам. Евронюс шарики иттилоотии ин конференсия аст ва ба ҷаҳон паёми ҳифзи пиряхҳоро мерасонад. ин вазифаро Тоҷикистон бо ифтихор ва муваффақона дар арсаи ҷаҳонӣ пеш мебарад. масоилҳое ки имрӯз баррасӣ мешаванд барои аудиторияи мо ҳам дар Аврупо, Африқо, Осиёи Миёна, Амрико ва Осиё ҳам аҳамиятноканд ва махсусан он муҳим аст вақте ки сухан дар бораи ҷойҳое меравад ки камтар ошно мебошанд. ман фикр мекунам ки Тоҷикистон ҳанӯз роҳи зиёдеро пеш дорад то ҷаҳон бештар дар бораи он маълумот пайдо кунад, одамон биёянд ва бо фарҳанг ва маданияти ин ҷо ошно шаванд. аз ин рӯ албатта ҳар чизе ки метавонад барои рушди Тоҷикистон ва муаррифии бештари чорабинии мазкур анҷом дода шавад барои мо муҳим аст. муовини аввали дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Амина Муҳаммад ки дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ширкат дорад, аз ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташкили ин ҳамоиши муҳим истиқбол намуда, онро намунаи олӣ барои муттаҳид сохтани ҷомеаи ҷаҳонӣ дар баррасии мушкилоти ҷиддии иқлимӣ арзёбӣ намуд. мо хеле шодем ки Тоҷикистон тавонист ҳамагонро дар атрофи як масъалаи муҳим муттаҳид намояд. ин идомаи конфронси об аст ки қаблан дар Душанбе гузашт ва ман фикр мекунам ки ин масъалаи на танҳо як кишвар ё минтақа аст, балки ба тамоми ҷаҳон дахл дорад. буҳрони иқлим воқеӣ аст. таваҷҷӯҳе ки шумо ба илм, ба маблағгузории мутобиқшавӣ, ба созишномаи Париж ва саҳмҳои аз ҷониби миллӣ муайяншуда медиҳед, ин хеле
خیلی مهم است. تشبس‌هایی که از تاجیکستان برمی‌آیند از جمله تشبس‌هایی که محترم پرزیدنت تاجیکستان صبح امروز درباره آن اظهار نظر کرد، پژوهش‌های علمی و تأسیس مرکز، همه این هم برای منطقه و هم برای جهان نهایت مهم است. تأثیرات شما از سفر دیروزتان به فچنکو چگونه است؟ طوری که من صبح امروز گفتم تا آن دمی که شما آن رو با چشم خود نبینید شما آسیب پذیری این اکوسیستم رو نمیفهمید. آن چیزی که ما دائمی میپنداشتیم در پیش نظر ما آب میشود. برای من این یک تجربه واقعا نو بود و من از بالای بسیاری از مناطق تاجیکستان پرواز کردم و دیدم که سیستم غذایی شما چگونه ساختار دارد و اگر ما به بحران اقلیم اهمیت کافی ندهیم همه این در خطر است. و ما همچون سازمان ملل متحد بی‌صبرانه امیدواریم که همکاری با تاجیکستان را ادامه داده آرمان‌ها و دورنمای آن را برای آینده دستگیری کنیم. کنفرانس دوشنبه در پیشبرد برنامه اقلیم و تحکیم همکاری‌های بین المللی برای حفظ پریخ‌ها مهمترین منبع‌های آب تازه در سیاره سهم ارزنده می‌گذارد. باید گفت که در این روزها تاجیکستان به میدان کلیدی بین المللی برای بررسی مسئله‌های مبرم تغییریابی اقلیم تبدیل یافته است. کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به حفظ پریخ‌ها در دوره اعلان گردیدن سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخ‌ها با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامدی رحمان که در اجلاسی 77م مجمع عمومی سازمان ملل متحد دستگیری یافت گذرانیده می شود. اعلان نمودن سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پریخ‌ها منتداری خود را ابراز نموده برای متحد ساختن تلاش‌ها جهت تطبیق هدفمندانه این قطعنامه دعوت می نماید.